Ассалому алайкум, ҷонои ман. Ҳамсинфои мактаб мераванд, хушрӯ мебинанд, мехонанд, чашмои ман намебинанд. Илтимос, мара кӯмак кунед, очам бурда ҷарроҳӣ кунам чашмома. Ман мактаб равам, манам чашмомо бубинам. Ман мехоҳам ранги шумо чашмои ма бубинам. Ҳаматонам нигаҳбон бошад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Қул ҳуваллоҳу аҳад, Аллоҳу самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаҳу куфуван аҳад. Худо баракатон бидад, касе мара кӯмак мекунад. Омин. Ассалому алайкум, акаҷоно, додарҷоно. 15 сол меша хони модарамда зиндагӣ мекунам. Аз шумо ҳамақа хоҳиш мекунам, дастгирӣ кунед. Як писар дорам, писарам чашмош пардаш ғалз шудага, 90 000 мегӯянд, Тошкентда ҷарроҳиш мешавад. Аз шумо ҳамақа хоҳиш мекунам, дастгирӣ кунем, мо қалаисор мешавем. Аз шумо ҳамақа дастгиритона мехоҳем. Доми дар намозакомо дуогӯятон ҳастем. Шароитам аз бин шуд, маҷбур шудам, додарҷоно, дар навор буроям. Агар маҷбур намебудам, намебуромадам. Аз шумо ҳамақа дастгирӣ мехоҳам. Писаракам бо ина сура медонам, намоз медонам. Хони модарамда зиндагӣ мекунам. Хай, додарҷоно, гап зан, бачаҷон, намозатон. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Қул ҳуваллоҳу аҳад, Аллоҳу самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаҳу куфуван аҳад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Қул аъузу бираббин нас, маликин нас, илаҳин нас, мин шарри васвасил ханнас, аллази ювасвису фи судурин нас, минал ҷиннати ван нас. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Қул ҳуваллоҳу, қул аъузу бираббил фалақ, мин шарри ма халақ, ва мин шарри ҳасидин иза ҳасад, ва мин шарри наффосати фил уқад, ва мин шарри ҳасидин иза ҳасад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Иза ҷаа насруллоҳи вал фатҳ ва раайтан носа ядхулуна фи диниллоҳи афвоҷа, фасаббиҳ биҳамди роббика вастағфирҳу, иннаҳу кана таввоба. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ло илаҳа иллаллоҳ, Муҳаммадур расулуллоҳ. Ашҳаду анна илаҳа иллаллоҳ, Муҳаммад расулуллоҳ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Алҳамдулиллоҳи роббил оламин, арраҳмони раҳим, малики явмиддин, иййока наъбуду ва иййока настаъин, иҳдинас сиротал мустақим, сиротал лазина анъамта алайҳим, ғайрил мағзуби алайҳим валаззоллин. Омин. Додарҷоно, ҳамақа суроя медонам, не ҳамақа проблема дорам. Мега, оча, мега, чашмои ман намебина, мега, ҳамақадар сиқ меша, мега. Хай, гудагиёша. Аз шумо ҳамақа дастгирӣ мехоҳам. Рӯи хотири фарзандам, додарҷонон, дастгирӣ кунед. Худои Парвардигор хайри кардагиҳоятонро ду баробар зиёд кунад. Вот, бачаҷон, ай мардум чӣ мехоҳӣ? Мехоҳам, ки пул партоянд, чашмам бинам. Додарҷоно, аз шумо ҳамақа дастгирӣ мехоҳам, ки рӯи хотири фарзандам дастгирӣ кунед. Давоми дар намозакон дуогӯятон ҳастам. Худои Парвардигор, кадометон чӣ орзуе дошта бошед, орзуотон амалӣ шавад. Писари ман як сомонам хайр кунед, Худои Парвардигор хайри кардагиҳоятон ду баробар зиёд шавад. Дар хайри шумо ниёз дорем, додарҷоно. Беҳад вазъият вазминай. Хай, мегӯянд, ки як ниёзманда хайр кунед, Худои Парвардигор ноумед намекунадтона, хайри кардагиҳоятонро ду баробар зиёд мекунад. Аз шумо ҳамақа дастгирӣ мехоҳам, додарҷоно. Кадом инсоне ки доштагиш, мисол, хайр кунад, хайршон нарасонад писараки манда. Мо айқала ҳисор мешавем, ай посёлка якум кӯча. Бисёртарито бисёр бовар накунед, биё фарзанди мана, мисол, бибинед. Фарзанди ман номаш Ромиз, мебинед, мисол. Худои Парвардигор, дар ки ҷой бошед, Худо нигаҳбонтон бошад, додарҷоно. Ҳамин номерои 90 90 Душанбе Сити манай, алиф Душанбе Сити, ҳамин 90 90 пайваст шудагӣ. Саҳми худтон расонед. Худо доми дар ҷои намоз дуо мекунад дар ҳақтон. Аз шумо хоҳиш мекунам, додарҷоно, ба хотири банда, ба хотири Аллоҳ.